салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. дар навори имрӯза тарзи тайёр кардани пончикро нишон медиҳем. барои ин лозим аст об, шакар, тухм, рӯған. онро мекобем то ки шакар об шавад. баъдан орд ва як қошуқ дрожҷ андохта хамирро мешӯрем. хамир бояд ним соат истад. баъди ним соат истодани хамир онро ба ду қисм ҷудо карда тунук мекунем. баъдан бо стакон аз хамир пончики даврашакл мебурем. мо байни пончикҳоро сурох мекунем. каме дам мегирад. баъдан дар равған мепазем. баъди дар равған пухтан 15 дақиқа мегузорем то ин ки хунук шавад ва баъдан болуҳояшонро бо сукушони малакко ранг карда шуда ороиш медиҳем. баъдан ба болояш мак мепошем. пончики мо омода шуд. бо иштиҳои том. агар навор маъқул шуда бошад ба канал подписатсия кунед, лайк монед ва поделитсия кунед. қаблан ташаккур.